دوستانی عزیز، подписчикои гиромӣ, умедворам ҳар яки шумо хуб ҳастед. имрӯза видеои мо боз аз кӯча ба тарафи бозор рафта истодаем. барои ҳами бачаҳо детский букет харидан лозим, барое ки имрӯз випускной доранд. ина мо рафтем, бачаҳо вибрат карданд, детский ҳамин букетшона номи общий класс пул ҷамъ карда букети калон харидему. боз бачаҳо хостанд ҳамихе барои худшонам гиранд. рафтем, инҷа Мустафо шарик дорад, Юсуф гуфт ман шарик намегирам. мо тарафи мактаб рафта истодаем. агар тонам мактаб ҳам видео мекунам барои шумо. дастгирӣ кунед, тамошо кунед то охира. ва инчунин дар комментария нависед ки ҳамин фарзандои шумо ҳам имрӯз випускной доштанд ё ки надоштанд, ё ки рӯзи душанбе. барое ки имрӯз бисёри ҳамин мактаби мо випускной дорад, кӯча баромадем, ҳама тайёрӣ ба тарафи мактаб. ранги праздник боем. ҳамин хел рафта истодаем. агар тавонам боз видео мекунам дӯстон. қариб ки ба мактаб омадем, ҳозир ба мактаб ки дохил шудем, боз видео мекунам барои шумо. бачаҳо хурсанд, мактаб тамом шуд гуфта. дигар аз хурсандӣ намедонанд чӣ кунанд. дӯстои азиз, ина мо ҳамин букете ки дар дасти ин зан мебинед, ина аз номи общий класс гирифтем барои маълимашон. касе хост, бачаҳое ки хостанд боз детский букет харида ранги бачаҳои ман бурдам. ва инҷо баъд аз пеш аз сар шудани консерт гӯем, бачаҳо расм гирифта истоданд. ва боз ман тавонам баъри шумо видео мекунам. шумо дастгирӣ кунед. дар инҷо ҳама аксбардорӣ. на Юсуф қати учительница сурат гирифт. бисёр маълимаҳошон ба ман писанд омад. барое ки қати одам чӣ хушмуомиланд. инҷо Мустафо қати маълимаи худаш бениҳоят ба ман маъқул. ҳамин маълимаҳо бисёр нағз ҳастанд. На пролом. тамошобинони азиз, последний звонок тамом шуд. бачаҳои ман парканда хона намере мегӯяд. ҷа тамошо кунед. чӣ хел погодаям на салқин.